агар моҳи гузашта ду ҷинояти одамкушӣ ки бар асари ҷанҷоли хонаводагӣ содир гардида ду бародар аз дасти бародари ҳамхунаш ба ҳалокат расида бошанд, ин маротиба дар шаҳри Панҷакен домод аз дасти хусур ва писари аммааш ба қатл расонида шуд. рӯзи аввал шаҳрванд ҷамилов ҷамил набиевич соли таваллудаш 1961 бо ҷиянаш саидов мирсаид мирмаҳмадович соли таваллудаш 1984 истиқоматкунандагони деҳаи ёрии шаҳри Панҷакен оиди аз ҳаёт маҳрум сохтани домодаш Нарзиев Акмал Шарифхоҷаевич соли таваллудаш 1987 нақшаи ҷиноӣ кашида барои амалӣ намудани ҳадафи нопокаш Ҷамил Ҷамилов ба ҷиянаш корди хоҷагӣ додааст. Сипас рӯзи дуввум домодаш Акмал Нарзиевро тахминан соатҳои 7 субҳ ба хонааш даъват намуда дар рӯи ҳавлии истиқоматӣ барои ҷанҷол намудан бо ҷиянаш Мирсаид Саидов мусоидат менамояд. дар вақти муноқиша барои нишон надодани муқобилат аз қафои домодаш медорад ки дар ин лаҳза Мирсаид Саидов бо корди хоҷагӣ бо худ дошта якчанд маротиба ба узвҳои ҳаёта муҳими бадани Акмал Нарзиеви 27-сола зада ба таври ваҳшиёна ба қатл мерасонад. як вақти инqadar даромада омадану вай бача доштанд. ҳамин ҳолат доштанд? ҳамин типа ҳамин ҳолат доштанд. хоб баъд вақте ки одам дошта буд ки ман корда аксим гитаму задам мана. чӣ хел задӣ? боз куҷа чӣ задӣ? гашта бо мана хел задам. баъд гашта ин одам вай сар доду мана халос мекунам гу адаст ин одам халос кунам омада болош бромдум боз. кижо бағалтид вай? кишоти. баъд вақти ғалтӣ чӣ кор? вақти ғалтидагиш ба омдам мана доштам як دوتا زدم من سه تا زدم. نسبت حادثه مذکور پرونده جنایی آغاز کرده شده، تفتیشات ادامه دارد.